қиссаи подшоҳ ва ду ғулом. подшоҳе аз бозор ду ғулом хариду ба хона овард ва хост ки бо онҳо суҳбат карда чӣ буданашонро фаҳмида гирад. ғуломи якумро ки дар назар боақлтар менамуд ба наздаш хонд. воқеан он ғулом чеҳрагарм, гапдону ҳозирҷавоб буд ва лаҳзае аз гуфтан боз намеистод. подшоҳ ба ӯ гуфт: ба гармоба раву сару рӯи худро пок карда баъд ба назди ман биё. ҳамин ки ғуломи якум рафт, подшоҳ ғуломи дуюмро ба наздаш даъват карда, вай бадрӯй буду дандонҳои сиёҳи кирмхӯрдае дошт. подшоҳ гуфт: дуртар биист ки бӯи бади даҳонат ба ман нарасад. ва илова кард: дар бораи дӯстат ғуломи якум чӣ ақида дорӣ? вай туро беадаб, фиребгар, дурӯғгӯ ва бевафо номид. ғуломи дуюм ки бадрӯю баднамуд буд, бо камоли хоксорию муҳаббат ҷавоб дод: вай дӯсти ман аст, дар ҳаққи ӯ бад гуфта наметавонам. подшоҳ пурсид: дӯстат туро бад гуфт, ту чаро намегӯӣ? ғуломи дуюм ҷавоб дод: ӯ дӯсти ман аст, вай рӯи маро дида метавонад, ман рӯи ӯро дида наметавонам. яъне вай ҳама айбу нуқсамро дуруст медонад ва ҳар чӣ дар бораи ман мегӯяд ҳақ аст. подшоҳ гуфт: охир вай туро бисёр бад гуфт. ғуломи дуюм давом дод: дӯсти ман бисёр поку поквиҷдон, ба ихлосу бовафост. айби ӯ он аст ки дурӯғ намегӯяд, ҳама кораш аз рӯи меҳру муҳаббат аст. подшоҳ ки ғуломони худро имтиҳон карданӣ буд, ғуломи дуюмро ҷавоб доду ғуломи якумро аз гармоба ба наздаш даъват кард. он ғулом боз ҳам хубрӯйтар ба назар меомад. подшоҳ ба ғуломи якум рӯй оварда гуфт: дӯсти ту дар ҳаққи ту бисёр суханҳои бад ба забон овард. гуфт ки ту дурӯғгӯю бевафо ҳастӣ. суханҳои ҳарзаат бешумор аст. ғуломи якум чун инро шунид, ғазабаш ба ҷӯш омад, забон кушод: ин ғулом ноодаму беимон аст. табаш аз таби саг пасттар аст. аз ӯ дӯстиву бародарӣ намеояд. сарпояш макр асту бадӣ. аз ӯ алҳазар бояд кард. подшоҳ ки гуфтаҳои ғуломи якуми хубрӯю сухандонро гӯш мекард, ӯро аз гапзанӣ боздошт ва гуфт: аз назди ман дур шав. ҳарчанд қадду қомату чеҳраи зебо дорӣ, ботини ту нозебост. зеро даруни ту аз кинаву душманиву бадӣ пур аст. он ғуломи дуюм дандонҳои пӯсидаву рӯи зишт дошта бошад ҳам, дилу дидаи пок ва ботини зебо дорад. акнун вай ғуломи якум асту ту бошӣ ғуломи дуюм, яъне ба ӯ итоат мекунӣ ва фармонҳояшро ба ҷо меорӣ. ғуломи хубрӯю бадзабон ҳиҷилу шармсор берун рафт ва подшоҳ ба худ гуфт: сурат дигару сират дигар аст. суратро чашм мебинад, сиратро гуфтору рафтору кирдори одам намоён мекунад. суратро дида ба сират баҳо додан хатои бузург аст.